ассалому алейкум дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ба диққат гӯш кунед. илтимос видеоро паҳн кунед. Ба кадом хотир як хоҳар муроҷиат карда буд. хоҳари азиз, агар ки ёдат боша, гуфта буди ки як мардак, қатъи занаш, як мардак старик ҳамроҳи оилааш мана ғамид, я оилаи диемаш камак пастабаланд гуфта будӣ. ман номерои шуморо гум кардагиам. хоҳари азиз, илтимос ватсапи мана медунед шумо. яъне ки агар ёдат боша, пеши як хори бародар доштем дар проспект Мир, ҳамуҷарам дуохонӣ рафта будӣ ҳамроҳи бачаат. яъне барои ҳамун ғам доданат бародаро уҷа иншалло раи ҳалла ёфтанд, сивяз бирода ҳам кори шуморо ба хости худо ҳал кунем. илтимос, сад илтимос бародаро, хоҳиш мекунем як борга аз шумо ки лайк бимонед, видеоро паҳн кунед то ҳамун хоҳари азиз дар алоқа барояд. хоҳарҷон, ман шуморо интизорам, яъне дар ватсапи ман бинавис. ман номероам инҷа намемонам, шумо номерои манро медонед. ман номерои шуморо гум кардагиам, айса нависта намедонам, хела бисёрай кадомаш буд намедонам. интизор. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. бай. мевай медона ки бобоҷон 88 хоҳар моро мешносед. хоҳар, хоҳиш мекунам ҷои гап нест дар ютуб. илтимос бачаҳо видеоро паҳн кунед. бародаро, боз мегум, ин номерои 1673 мондагиам. ин номерои худам нест, ин номерои чиян? ҳаҷи умраҳан. иншаллоҳ рӯзи 30 числа парвоз дорем. 4 касига 3 касига, рӯз 7 одам дар кор буд, 3 касига дар кор. занг бизанед. ассалому алейкум.